И муаллим омаде. Ку-ку. И чӣ нағмай бо? Наврӯз шуду лолаи хушранг баромад, булбул ба тамошои дафу чанг баромад. Э мурғони чаман ҷумла бикарданд парвоз, булбул ба тамошои дафу чанг баромаде. Сози, ҷура? Соз. Биё, ман бинавозам. Не. Хай, биё. Не, тавлаки ма кафидагиа. Хай, чия, скоч мекунем ша. Не, бро, тута бугу, бро, бихара та тавлак, тавлаки ма кафидагиа. Хай, як бор менавозам. Не. Биё, хай. Дина ма тра гуфтам, биё велик тай кунам, надоди ай кунам ку. Ви ур айбан шикаст, дут шид. Ай ма кафидагиа. Хай, биё, Наврӯз як бора. шуду нея. Биё, хай. Нея. Илтимос, биё. Нея, бра, бра, тута бугу, бихара. Биё, хай, биё, хай. Нея, бо бо ту ку нам отат бо нами нами дина мара бо гушома тов дод, отат на муаллими отат маро наму ма наметум та дига. Биё, як бор бинавозам. Не, наку. Оли ҳам хай. О. Голи корут меғалтам. Э булбул ба тамошои дафу чанг баромад. Эҳе, занак, эй, ин хобае? Омади, мардак? И хе соат 12 шуда, ҳолиам хобӣ? Энамҷа сарак ма мондам, хом бурда. Апамшон омада буда, на ва ё рафтану. Маълумай, маълумай, апачон омада. Биё, марда, айс бигзар, биши. Ҳозир меомам, папкамамонум. Обед тайёрай? Ҳо. Обед тайёр даравда, биги обед тайёр боша, биги биё, ки ман баъди обед бо дарс дорам. Майли, майли, марда. Синфои 5 дар дарс дорам. Дега нашав. Як гӯш кун, як чой кабутам дам кун. Аслам. Е, ту мактаб нарафтай, бачон? Ҳозир мерам, ҳозир мерам. Хай, гӯш кардани, биё, як ҷоя обед мекунем, як ҷоя мактаб мерем. Будро, ман ина папкамамонум. Ота, тавлак намехарӣ ман? Чӣ? Тавлак намехарӣ ман, тавлак? Тавлак? О. Чӣ мекунӣ тавлака? Ҳама ҷо дар берун тавлак дорам, тавлак менавозам. Ман гуфтам, ки тавлак бинавозам, ҳофизӣ кунам. Бачаҷон, о медонӣ, ки ман муаллимам, ман ҳар рӯз китоб мехонам, дарс тайёр мекунам. О вақти дарс тайёр кунӣ, мана ту тавлак менавозӣ, мана халал мерасонӣ ку охи. Ман дар вақти дастёркунӣ шумо тавлак наменавозам. Ба кай менавозӣ агане? Ҳана вақте ки шумо хом мерен ку, ҳана баъд тавлак менавозам. Э духтар, ту чӣ қазиқӣ? Муҳайёҷон, ами тӯи ма чӣ хе гузашт? Ва, ту барои тӯю зиқӣ? Тӯю беҳтарин гузашт, бомба, бомба! Бовар ку, Шабнам, Садриддин, Фарзона тӯя девона кадан. Ҳам рақс кардагим, ки то ҳолия ба худ намеём, бовар кун. Раҳмат, раҳмат, Муҳайёҷон, барои хизматҳое кардагит ҳазор раҳмати калон, миннатдорм. Ой, ман дар тӯи ту мерам, хизмат мекунам ба Муҳайёҷон, насиб кардагӣ боша. Раҳмат, раҳмат. Агар монанта меоӣ, ӯ каратам гуфта будӣ, меём, наомадӣ ку. Карат аниқ дар тӯи Муҳайёҷон меём. Рост? Хай, майливу, не ки ту шу кардӣ, ман зиқ шидум, ман мондум. Зиқ наша, Муҳайёҷон, ҳеҷ вақт зиқ наша. Оли тирам бахта меёвӣ. Иққа хурдем гаштем ку, Муҳайё, ҳамаш дурӯғ буда, се равно бо хонаву дари зиндагӣ ҳалола бо дига будайда. Зиқ наша, тирам. Танҳоӣ, танҳоӣ. Ассалом. Ассалому алайкум, биёй, азна. Бишинем? Бишинем шумо. Хай, баъзур мая берун мебурам, бо мебиём, бишинед. Майли, майли. Майли. Биши, биши. Тӯй чӣ хел гузашт, ака? Маъқул шидакта? О, соз гузашт, раҳмат, о, соз гузашт. Ба дараҷаи олӣ гузашта. Э, ту чӣ бади наша пеши ман надромадӣ? Ҳама дугоном хандидан, ма ки шуд пеши надромад. Охи, изо кашидум. Изо кашидӣ? О. Нахо мардак изо бикаша, тоба. Охи, ман хелиум. Ҳоли бо фикр дорум, ки баъди 40 рӯз пас ба пешит бидурам. Иқа гапҳои бемаънӣ гап назани, қай бораи муҳаббат, дар бораи зиндагӣ гап зан. Ай мер муҳаббат, майли, майли. Э, гуфтам, ки ҳами киртаи ту сари як одама хӯрдагиая. Э, биё, бас кун. Ту нахо дар ҳаққи шавҳари пешинаи маам хеле гап занӣ. Заро зиқ нашав, занаҷон, шӯхӣ кардам охи. Э, чӣ, Бо ина як ду рӯз пас чия ку соли навай, баъд ту мада чӣ подарка мекунӣ? Ваҳ, мардак, ай мара ягон подаркаи зур мешава, бо ман хима подаркат мекунам. А, рост, рост, ин сол соли маймунай ку. Рарадандан, рададандан. Кани очат, кани очат? Очам дар хона. Чӣ кор кардесай? Нон пухте. Нон пухтесай? Э, хонада мама ҳастай, авқот, авқот ҳастай? Авқот ҳастай? Ҳа? Ҳастай? Рафти авқот мехӯрем, ҳо? Ма, ту, ина, Раҳмонҷон, ҳама каса авқот мехӯрем, ҳа? Рафтем. Омадӣ, мардак? Гӯдакҳоро дар берун монди, хида гиҷо мегарӣ? Ох, мардак, нон пухтаиста будум, гӯдакҳо дар пешим будам, берун рафтиян. Хай, нон пухтаиста будум. Нон пухтеса будӣ, маълумай. Нони гарм. Нон бувад чун ҷони одам, нон бувад чун ҷони одам, қуввату дармони одам. Бо хӯроқати бо бомаззая нони гарм. Занаки. Дарав як дастархон пасархон парто ки гишнаема. Майли, занакҷон. Ҳозир ман миём. Шумо ҳамиҷада бозӣ кардан гире, ҳа? Қати додарҷоно бозӣ кунӣ ҳардут? Майлиш? Ба ҳозир авқота тайёр мекунем, меоӣ. Фаҳмидӣ? Хай. Е, зана. О, туя авқот намеёри, 2 соат шид, мурдем гишнагида, охи чӣ хеле. Авқот? Оҳо, гуфтум биёр, охи аку нони гарм кардам, гуфта хита гирифтӣ, охи. Саросема наша, мардакҷон, ай рӯз эътиборан қонуну қоидаҳои хона алишидаге. Чӣ хел шидай? Ман нафаҳмидам. Е, қонун қоида? О. Чӣ хел алишидай? Ина мисол, як коса шӯрбо 15 сомон. Во, як коса шӯрбо 15 сомон? Да, 15 сомон. Хай, майлиш, хай, зана, я нон биёр, хай, нони гарм хӯрем, майлиш, фаҳмидем, якта нон биёр. Майлаш, мувофиқи қонуну қоидаи хонаи мо як нон 10 сомон. 10 сомон? Ве, як нон 10 сомон? Тоба то, о, да дига да беруно 2 сомон ай нон, чӣ хел химон даҳ, чӣ хел, нафаҳмидем. Охи, ин нони хонагиай. Нони хонагиай, фаҳмо. Хай, майлиш, ман авқоту нони тира намехӯрам, як чойник чои гарм биёр, ман ташна мондагим, хӯрам, кор мерам. Майли, зана, тез кун. Майлаш, мардакҷон, лимончой биёрум ё чои простой? Ҳамиш ба фикрам бепулай чӣ? Чои простой 5 сомон. 5 сомон як чой, а? Еҳе, и тамоми хурду хӯрокҳои хонаро ай чой сар карда ҳамаша сумакӣ кардӣ ку. Тамом, ай ҳамин рӯз иборат ман дига қади ту зиндагӣ намекунам. Тамом, бира, либосҳои маро ҷамъ кун, ман мерам. Тез кун, тез кун, либосҳои маро ҷамъ кун. Нашуни корот. Нахо, нахо, э, на, ман ҳайрон да, нахо, нонам пул. Тоба то. Мардакҷон. Ҳа, чӣ мегӣ? Либосота дар пакети панҷу ҷама ҷамъ кунам ё ки ясма?